امروز اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо як қатор кадрҳое ки ба вазифаҳои роҳбарикунанда дар сохтору воҳидҳои вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин гардиданд, суҳбат намуданд. ҳамин тавр сардорони шӯъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ дар 23 шаҳру ноҳияҳои мамлакат иваз карда шуданд. Сардорони шӯъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Норак, ноҳияҳои Кӯшониён, Дӯстӣ, Шамсиддини Шоҳин, Данғара, Панҷ, Восе ва Муъминободи вилояти Хатлон аз ҳисоби кадрҳои ҷавону бо таҷриба ва дорои дараҷаи тахассуси баланд таъин гардиданд. Сардорони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд, шӯъбаҳои рақами 1 ва 2 вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара, шӯъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳрҳои Конибодон ва Истаравшан, ноҳияҳои Шаҳристон, Кӯҳистони Мастчоҳ, Айнӣ ва Деваштичи вилояти Суғд низ иваз карда шуданд. Ҳамчунин сардорони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳрҳои Турсунзода ва Ваҳдат, шӯъбаи рақами 1 вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе, муассисаи давлатии таълимии коллеҷи милитсияи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Кӯлов ва сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар хатти фурудгоҳи шаҳри Душанбеи раёсати вазорат дар нақлиёт таъин гардиданд. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбат бо кадрҳои навтаъиншуда таъкид карданд ки бо дасту дилу нияти пок барои волояти қонун, таъмини амният, ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандон ва мусоидат дар раванди созандагӣ ва бунёдкорӣ бо меҳнати садоқатмандонаву софдилонаи худ саҳми муносиб гузоранд. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон диққати кадрҳоро махсусан ба масъалаи мубориза алайҳи ифротгароӣ, пешгирии ҷинояткории муташаккили фаромилӣ ва гардиши ғайриқонунии маводи нашовар ва дигар қонуншиканиҳо ҷалб намуданд.